Ҳамдиёрони азиз, дар Туркия мо нишон медиҳем, чӣ хел каштан, каштани истеъмолиаш чӣ хел аст. Мана бинед, ҳамин каштан мо ниҳолаша мебарем. Мана мо гирифтем 100 грамм. Мана ин каштан худаш бирён карда шиштааст болои алова. Ана ин аллакай кафидааст. Агар шумо зимистон дар болои печка монед, агар ҳамхел мекафад. Ҳозир ман мекушоям, мехӯрам, шумо мебинед. Гирифтем. Мазза тайёр аст. Чӣ хел маззаш? Ширин мазза. Чӣ бимонанд? Ҷугорида. Ҷугорида? Ҷугорӣ бошад. Аммо ҷугорӣ мавсимӣ, ин 12 моҳ ина хӯрда мегирем. Ҷугорӣ бирён накунашоед. Ҷугорӣ бирён ин ба монанда. Ҷугорӣ ҷӯш омадагӣ банем, ҷугорӣ бирён да монанд маззааш. Дори ҷугорӣ бирён ман хӯрдагида, ман бача қишлоқ. Бале. Ва мо аз ҳамин каштан, худо хоҳад, имсол дарахташро мебарем. Агар шумо аз ин дарахт харидорӣ кунед, зимистони дароз фарзандои шумо, кӯдакои шумо болои печка мемонанд, мехӯранд, ё худатон сковородкада таф дода истеъмол мекунед. Вай калорияш баланд, ба қувват, ба мазза. Бо чӣ гӯем дорам ҳам бо вай каштан, дарахти хушрӯй, дарахти соядор. Ҳамин каштан дар Тоҷикистон ҳасту ин хел истеъмолӣ нест. Вай талх, вай гов намехӯрад. Ин каштан каштани истеъмолӣ. Ин пайванд кардиги охир? Намедонам, чӣ кор кардагӣ. Ин бепайванд талх мешавад худаш. Ана бинед, бирён кард, мана худаш кафисод аст. Дидед, мегардонад, аллакай кафидагӣ. Мана, ҳамдиёрони азиз, ин аст каштани истеъмолӣ, ранги чормағз дарунаш. Ана бинед, маззаи ҷугории бирёнро дорад. Ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи Худо бошед, бо гурӯҳи Ангурбоғ бошед. Аз ҳамин каштани истеъмолӣ дарахтам шумо заказ кунед, мо дастрас карда ба шумо мебиёрем. Дар паноҳи Худо бошед.